дар аснои баёноти бардурӯғи директори хадамоти федеролии амнияти русия александр бортников дар хусуси муҳоҷирони меҳнатӣ ки гӯё онҳо хавфи ҳамли терроризм дар русия мебошанд дар тамоми қаламрави кишвари русия амалҳои зидди исломӣ аз тарафи мансабдорон ва коркунони давлатӣ бештар намоён мешавад аз тарафи директори коллеҷи тиббии вилояти свердловски русия елена шевалова оиди оғози корҳои профилактикӣ дар байни донишҷӯёни мусалмон эълон шуд як қатор чорабиниҳое ки аз тарафи директор номбар карда шуд манъ кардани пӯшидани ҳиҷоб низ дар минтақаи коллеҷ гуфта шудааст сардори муассисаи таълимӣ гуфт ки бачаҳо сомонаҳоро назорат карда почтаҳои электронии донишҷӯён ва дӯстонашонро мушоҳида мекунанд то дар байни онҳо ба экстремизм рағбатдоштаҳоро ошкор кунанд айни замон бошад сомонаи инстаграми донишҷӯёнро пайгирӣ карда истодаем